вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин дар нишасти хабарии вазорат рӯзи ҷумъаи 16 феврал гуфт, дар ҳоли ҳозир ошкор кардани ҷузъиёти гуфтушунидҳои марзӣ бо Қирғизистон ба фоидаи ин созишҳои дуҷониба нахоҳад буд. айни мавзеъгирӣ ҳамчунин хоси тарафи Қирғизистон аст ва бо вуҷуди эълони ҳал шудани 90% мушкили марз, Бишкек ва Душанбе ҷузъиёти онро расонӣ намекунанд. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон сабабро ин гуна шарҳ дод. агар ман чизе гӯям ҳозир, шояд ки ҳамин гуфтаи ман барои пешбурди ҳамин раванд хуб набошад. дар ҳамин ҳолу ҳозир агар гӯем аз мо ба оно рафт, аз оно ба мо рафт, ин протсесс манъ мешавад ё ин ки протсесс ба як чӣ мегӯем ба як кунҷ меравад. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар гузашта дар як изҳороташ гуфта буд, тарафи муқобил дар солҳои гуногун 2110 километри мураббаи ҳудуди Тоҷикистонро аз худ кардааст. вай сарнавишти ин қаламравҳоро шарҳ надод, аммо гуфт тарафҳо тарзи ҳалли масъаларо дигар карданд. Традиционные, скажем, подходы, которые мы до подписания этого протокола ввели, они были изменены. آن روش‌های گویم انعنوی را که تا امضای پروتکل 44 پیش می‌بردیم آنها کمی تغییر داده شدند و در پروتکل 44 اساساً جانب‌ها راضی شدند که مسیر خط مرز را بر اساس حالت عملاً یعنی وجود داشته مرزی که کی در کجا چه انشاءات در کدام طرف جایگیر است و با همین سبب آنها توانستند پیش روند. населенных пунктов, где кто, какие сооружения, с какой стороны находится. И там, поэтому они могли идти вперед. ҳамзамон Сироҷиддин Муҳриддин ин хабарҳоро ки созишномаи умумӣ бо Қирғизистон моҳи март ба имзо мерасад тасдиқ накард. ӯ гуфт ҳоло намешавад таърихи дақиқеро барои имзои созишномаи ниҳоӣ эълон кард. як сиёсатшиноси тоҷик мегӯяд, ошкор шудани ҷузъиёти додугирифт дар гузашта воқеан сабаби дармондани гуфтушунидҳои марзӣ шудааст. яке аз монеаҳои ҷиддӣ барои ба анҷом расидани музокироти Тоҷикистон ва Қирғизистон дар мавзӯи сарҳад ин риоя нагардидани созиши соли 2008 буд, ки дар он гуфта мешуд бояд ҷонибҳо то ба анҷом расидани тамоми раванд рафти музокиротро маҳрамона нигоҳ медоранд ва тамоми он иттилоое ки барои расонаҳо пешкаш мешавад дар натиҷаи мувофиқат бо якдигар пешкаш мешавад. ба гуфтаи вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар соли 2023 қариб 170 километр хатти марзи Тоҷикистону Қирғизистон муайян шудааст. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970-980 километр сарҳад дорад. борҳо тағйир ёфтани хатти марз ба иҷора дода шудани замину чарогоҳҳо даҳҳо минтақаи баҳснокро ба миён оварда, номуайянии сарҳад дар умум сабаби зиёда аз 140 муноқиша шудааст. дар ду низои хунини апрели соли 2021 ва сентябри соли 2022 аз ҳар ду тараф даҳҳо нафар куштаву захмӣ шудаанд. бо оғози гуфтушунидҳои нав дар ин ҷо даргирӣ рух надодааст.